توجیکان نامیده شد. تفصیلات در گزارش همکسبان ما از مرکز مطبوعاتی این وزارت. ҷамъомаде ки ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ дар вазорати мудофиаи мамлакат бо иштироки ҳайати роҳбариву фармондеҳии ин ниҳоди қудратӣ, навъҳои қушуни артиши миллӣ ва намояндаи маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. зимни он чун оини доимии низомиён нахуст парчами давлатӣ ва байрақи ҷангӣ ба толор ворид карда шуд. дар оғоз масъулини вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозирин ва дар симои онҳо тамоми хизматчиёни ҳарбии артиши миллиро ба ҷашни рӯзи парчами давлатӣ самимона шодбош гуфта, аз таърихи парчамдории ниёгонамон, эҳтироми он ва аз аҳамияти бузурги парчам дар низоми давлатдории тоҷикон ёдоварӣ намуда зикр карданд, ки парчами давлатӣ нишон аз пойдорӣ ва соҳибихтиёрии давлат аст. аз ин рӯ арҷгузорӣ нисбат ба он муқаддас шуморидан ва эҳтиром гузоштан вазифаи ҳар як фарди ҷомеа, алалхусус афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ мебошад. ҳамчунин қайд карда шуд, ки мувофиқи оинномаҳои умумии ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ дар қисму воҳидҳои низомӣ байрақи ҷангӣ нигоҳ дошта мешавад ва ҳар як хизматчии ҳарбӣ ҳамчун нишони садоқату вафодорӣ ба халқу ватани хиш байрақи ҷангии қисми ҳарбии худро эҳтиром намуда қасам ёд мекунад, ки вазифаҳои хизматиро мардонавор ва бо сари баландбаҷо меорад. намояндаи маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон низ зимни баромади худ бо таъкид аз вазъи ноустувори ҳарбӣ сиёсии минтақа ва ҷаҳон қайд кард, ки арҷгузорӣ ба муқаддасоти милливу давлатӣ аз ҷумла парчами миллӣ, ки рамзи соҳибихтиёрӣ ва давлатдории мустақили миллӣ аст, аз ҳарвақта бештар муҳиму мубрам гаштааст. дар идома зикр карда шуд, ки хушбахтона то имрӯз халқи тоҷик ин муқаддасоти миллиро гиромӣ дошта, ҳангоми музаффарияту муваффақиятҳои худ таҳти навои суруди миллӣ парчами давлатии худро парафшон менамоянд, ки ин албатта аз соҳибтамаддуниву фарҳангсолории мардуми мо дарак медиҳад. ин нукта қобили зикр аст, ки маҳз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мардуми шарифи Тоҷикистон санаи қабули парчами давлатиро аввалин маротиба 24 ноябри соли 2009 ҳамчун ҷашни умумимиллӣ қайд намуданд ва ин рӯйдоди фараҳбахшро ҳамасола низомиёни мамлакат низ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил менамоянд. ҳамин гуна чорабиниҳои идона ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ дар ташкилоту муассисаҳои шаҳри Душанбе низ баргузор гардид. воқеан ҳам дар сатҳи шоиста истиқбол намудани ин санаи таърихӣ арҷгузории сокинони Тоҷикистонро нисбат ба кишвари ободу пешрафта ба намоиш мегузорад. зеро маҳз ҳамин парчам инак соли сеюм аст, ки мардумро ба ободониву созандагӣ ва дастовардҳои нав раҳнамоӣ мекунад. таваҷҷӯҳ кунед ба гузоришҳои хабарнигорони мо. кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе рӯзи парчамро бо ташкили як ҳамоиши идона бо иштироки муовини раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Асрор Латифзода, роҳбарияти маркази исломшиносӣ, собиқадорони меҳнат ва доираи васеъ ҷавонони касбу кори гуногун баргузор намуд. тадбири идона таҳти унвони парчами давлатии Тоҷикистон рамзи соҳибистиқлолии кишвар баргузор шуда, дар он ҳозирин вобаста ба афзалиятҳои парчами давлатӣ ва муқаддасоти миллӣ дар шинохти давлати соҳибистиқлол андешаронӣ намуданд. таъкид гардид, ки бо сиёсати хиратмандонаи асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз Тоҷикистон ҳамчун давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона дорои муқаддасоти миллии худ мебошад, ки ин барои мардуми тоҷик боиси ифтихор аст. нотиқон ҳамчунин бо овардани мисолҳо аз таърихи парчамдории миллати тоҷик парфишонии онро нишона аз устувории давлат ва суботи кишвар арзёбӣ намуданд. аз ин рӯ ҳар яки моро мебояд нисбат ба муқаддасоти миллӣ эҳтироми хоса дошта ҷиҳати ҳифзи онҳо ҳамеша даст ба кор бошем, таъкид гардид дар кори ҳамоиш. ҳамчунин бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ аз ҷониби кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе озмуни шаҳрии расоми беҳтарин баргузор гардид, ки дар он наврасону ҷавонон аз муассисаҳои томактабиву ҳамагонии пойтахт иштирок намуданд. озмуни расоми беҳтарин дар 3 номинатсия баргузор шуда, дар он беш аз 50 нафар иштирок намуданд. тадбири расомӣ таҳти унвони парчам муаррифгари давлату миллат баргузор гардида, дар охир беҳтаринҳо бо сипоснома ва тӯҳфаҳои таъсиснамудаи кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе қадрдонӣ гардиданд.
парчаму парчамдорӣ яке аз рамзҳои давлатдорӣ буда дар таърихи давлатдории тоҷикон мақоми хоса дорад. Наздик ба 30 сол мешавад ки Тоҷикистони соҳиби истиқлол зери ливои худ бо роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сӯи созандагию ободонии равон асту мардумаш осудаву хотирҷам. тазаккур дода шуд дар чорабине ки ба хотири таҷлили рӯзи парчами давлатӣ дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон баргузор гардид. чорабинии тантанавӣ дар якҷоягӣ бо Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур ва Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон доир гардида, дар он иштирокчиён доир ба муҳимият ва манзалати парчами давлатӣ ибрози ақида намуданд. таъкид гардид ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари Конститутсия, нишон ва суруди миллӣ, рамзи муқаддаси давлат ва нишонаи соҳибихтиёрии давлату миллат дониста шуда, дар мақоми худ равшангари таърих, сарнавишти миллату давлат, инъикосгари фарҳангу тамаддун ва орзуву ормони мардум маҳсуб меёбад. иброз гардид ки эҳтиром ва арз гузоштан ба парчам маънои эҳтирому арзгузорӣ ба арзишҳои деринаи таърихӣ, фарҳангию маънавии миллӣ ва ҳифзи арзишҳои деринаи таърихӣ ва гузашта аз ин эҳтироми миллат ва давлату давлатдорӣ мебошад. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз рамзи иттифоқ, иттиҳод, баробарӣ, дӯстӣ ва халқу миллатҳои Тоҷикистон мебошад. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нишонаи соҳибистиқлолии давлат на танҳо дар муносибатҳои дохилӣ, балки дар муносибатҳои байналмилалӣ мебошад. агар имрӯз Тоҷикистон узви комилҳуқуқи 70 ташкилотҳои байналмилалӣ бошад, пас парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари парчамҳои дигар давлатҳо дар он ҷо парфишон аст. дар баробари ин дар ҳама муносибатҳои иҷтимоию, фарҳангию сиёсӣ вақте ки робитаи байналмилалӣ сурат мегирад, парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар он ҷо барафрохта мешавад. дар идомаи чорабинӣ дигар иштирокчиён низ дар робита ба рӯзи парчам ва дастовардҳои варзишгарони мамлакат суханронӣ намуда, оид ба таърихи парчами давлатӣ ва арз гузоштан ба ин муқаддасоти миллӣ ибрози андеша намуданд. зикр гардид ки парчам таҷассуми мубориза барои озодӣ ва истиқлол, бахту иқболи сафед, ояндаи дурахшон ва саъю кӯшиши ҳамвора баҳри сарсабзию хуррамии мамлакат мебошад. аз ин лиҳоз зарур аст ки ҳар шахс бояд нисбат ба муқаддасоти миллӣ эҳтиром гузошта барои ҳифз ва нигаҳдории онҳо талош намоянд, таъкид гардид дар ҳамоиш. дар қисмати охири чорабинӣ як қатор кормандон бо тӯҳфаву ифтихорномаҳои дастандаркорон қадрдонӣ гардиданд. бошандагони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бо ташкили як ҳамоиши тантанавӣ аз рӯзи парчами давлатӣ истиқбол намуданд. дар чорабинии роҳбарияти ноҳия собиқадорон, ҳунармандон, ҷавонони фаъол аз идораву ташкилотҳои ҳудуди ноҳия иштирок намуда, доир ба муҳимияти ин муқаддасоти миллӣ ибрози сухан намуданд. таъкид шуд ки парчами давлатӣ ифтихори ҳар шаҳрванди Тоҷикистони соҳибистиқлол, ифодагари иттиҳоду сарҷамӣ, нангу номус, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллии мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта, мақсаду мароми созандаи тоҷиконро дар ҷилои рангҳои худ инъикос намудааст. бо баландии 165 метр дар маркази шаҳри Душанбе қомат афрохтани парчами давлатӣ ҳамчун нишони давлати озоду соҳибистиқлол, дунявӣ ва ягона мояи ифтихори ҳар яки мо ба ҳисоб рафта, бозгӯ аз эҳтирому бегазан нигоҳ доштани муқаддасоти кишвар аст, иброз доштанд маърузачиён. ҳамчунин ҳозирин доир ба зарурати ҳастии рукнҳои асосии давлатдорӣ андешаронӣ намуда, ҷавононро ба ҳифз ва эҳтиром намудани муқаддасоти миллӣ ҳидоят намуданд. Такие мероприятия проходят для того, чтобы показать молодежи то, что Таджикистан – это процветающая страна со своим флагом, со своим гимном и со своим гербом. Для нас это огромная честь быть волонтером на таких мероприятиях, потому что мероприятия посвящены для молодежи, для нас, чтобы мы не забывали историю, культуру нашего народа, нашей страны, нашей республики. ба таъкиди ҳолдонҳо имрӯз шароит фароҳам омадааст ки дар баробари варзишгарон ҳамчунин ҷавонони фаъоли мамлакати мо бо дигар василаҳо метавонанд дар арсаи ҷаҳонӣ парчамбардор бошанду муаррифгари давлату миллати хеш. дар қисмати дуюми чорабинӣ барномаи фарҳангии саршор аз шеъру таронаҳои ватандӯстона манзури ҳозирин гардонида шуд ки ба чорабинӣ шукӯҳи идона бахшид. мавзӯи дигар бо мусоид омадани обу ҳаво кишоварзони мамлакат ба шудгору кишти тирамоҳӣ хусусан ғалладонагӣ дар заминҳои лалмӣ вусъат бахшиданд. дар шаҳру ноҳияҳои кӯлоби вилояти Хатлон аз рӯзҳои офтобӣ самаранок истифода бурда ҳамарӯза даҳҳо гектар заминро шудгор карда ғалладонагӣ мекоранд. аз рафти корҳои саҳроӣ дар ноҳияи Темурмалик ҳамкоронамон Ширинҷон Сафарзода ва Сайфиддин Исмоилов гузориш омода карданд.
баъди бориши борону барфи рӯзҳои охир бо нарм шудани замин дар ноҳияҳои кӯҳистони мамлакат кишоварзон шудгору кишти тирамоҳиро вусъат бахшиданд. Ин амал дар ноҳияи Темурмалик бо ҷалби техникаҳои кишоварзӣ дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳот муташаккилона ба роҳ монда шудааст. дар ноҳияи Темурмалик 12636 гектар заминҳои корами лалмӣ ва обӣ мебошад ки аз ин 11900 гектараш замини корами лалмӣ, 736 гектар заминҳои обӣ мебошад. айни ҳол дар ноҳия дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидорӣ кишти кори тирамоҳӣ рафта истодааст ки 136 адад техникаи шудгоркунанда ба кор сафарбар карда шудааст. кишти тирамоҳӣ бошад дар ноҳия тибқи нақшаи мақомоти ҷояи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон 8291 гектар мебошад ки то имрӯз дар майдони 4010 гектар шудгор ва дар майдони 2995 гектар кишт гузаронда шудааст. дар мавзеи ҷорубқул ки дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Саидмуъмин Раҳимов ҷойгир мебошад, заминҳои корами лалмӣ зиёд буда хоҷагидорон баҳри саривақт анҷом додани шудгору кишти тирамоҳӣ кӯшиш мекунанд, зеро дар ин мавзе фақат аз кишти тирамоҳӣ метавон ҳосили дилхоҳи ғалладонагӣ ба даст овард. қисмати зиёди заминҳои корами лалмии ин мавзе дар тавозуни хоҷагии давлатии тухмипарварӣ ба номи Ҷалолиддини Румӣ мебошад. хоҷагидорон дар заминҳои хоҷагӣ навъҳои беҳтарини тухмиҳои ба шароити иқлими минтақа мутобиқро кишту парвариш намуда, дигар хоҷагиҳоро бо тухмии аълосифат таъмин менамоянд, ки аз заминҳои лалмӣ аз 18 то 34 центнерӣ ҳосил мегиранд. дар ҳақиқат хоҷагӣ мо яке аз хоҷагии тухмипарварӣ дар ноҳия ба шумор меравад. дар миқёси хоҷагӣ 1851 гектар замини корам мавҷуд буда. инро мо ҳозира дар фасли тирамо дар пеши худ нақша гузарондем ки 1612 гектар дар тирамо зироатҳои ғалладонагӣ кишт намоем. ҳозира мо шоҳиди он шуда истодем ки мо дар хоҷагӣ мавҷуд буда 16 гектар 16 адад трактор, мо қариби 12 ададам ба шудгор сафарбар намудем. ҳозира аз рӯи нақшаи корӣ мо қариби 20% иҷро намудем кишти ғалладонагиро. мо ҳозира он дорем ки мондаги техникора пурра ба кишт сафарбар намуда то муҳлати якима муайяна мо кишти кора пурра ба анҷом мерасонем. дар ин мавзеъ инчунин стансияи навсанҷӣ фаъолият мекунад, ки дар ҳамкорӣ бо олимони соҳаи кишоварзӣ ҳамасола навъҳои нави ғалладонагӣ истеҳсол менамоянд ва онро кишту парвариш намуда ба хоҷагиҳо дастрас мекунанд. навъҳои дар ин стансия истеҳсолшуда дар заминҳои лалмии дигар ноҳияҳо низ истифода мешавад, ки ҳосилнокиашон баланд аст. мо навъҳои нав мекорем, ҳам бисёр карда нави туғрал, лочин, истиқлал 24 ҳам ҳастай, истиқлол нав биромадаги ҳамин навъҳоро корида оянда ба ҳам бисёр карда ба ҳам хоҷагида метем. навъҳои наве ки ҳозир имсол 1-3 гектар қариб ҳам лочин коридан мана нав хоҷагӣ мана халқи ҳам ҷорубқул худаш гирифта корид. бо оянда ма насиб кунад бо навъҳои нав бироварда ҳамира ҳаракат мекунем ки ҳамин кишкардон қатар бикорем, ҳосил баракати бисёр мешавад, ҳосилнокӣ ҳам нағд мешавад. неки коридан баъд албатта гербисид задан дар кор ки ҳамин алафҳои бегона нашавад. алафҳои бегона нашид бо 4-5 сентр ҳосилнокӣ баланд мешавад. бинобар иттилои маркази обу ҳавосанҷӣ давоми 10 рӯзи дигар дар минтақаи Кӯлоб ҳавои камамри бебориш дар назар дошта шудааст ва кишоварзони ноҳияи Темурмалик талош бар он доранд ки бо истифода аз ин шароити мусоид ҳарчи зудтар шудгору кишти тирамоҳиро анҷом бахшанд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Темурмалик барои барномаи Навид. таи солҳои охир дар мамлакат майдони гармхонаҳо барои парвариши лимӯ васеъ мегардад. ба иттилои вазорати кишоварзӣ, алҳол дар ҳудуди ҷумҳурӣ дар майдони беш аз 500 гектар лимӯ парвариш карда мешавад. ҳаҷми умумии истеҳсоли лимӯ бошад имсол аз 10 000 тонна бештар шудааст ки ин рақам дар қиёс ба солҳои 90-уми асри гузашта 7000 тонна бештар аст. мутахассисони вазорат мегӯянд ки аз ҳисоби дуруст ба роҳ мондани агротехникаи парвариш ва баландбардоштани маҳсулнокии дарахтони лимӯ истеҳсоли ин меваи ситрусӣ 3 баробар афзудааст. гузориши навбатии мо аз ноҳияи кушонёни вилояти Хатлон дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст.
деҳқонони кооперативи тиҷоратии сомони ҷамоати деҳоти заргари ноҳияи кушониён дар баробари боғдориву чорводорӣ ва кишти дигар намуди маҳсулоти кишовардӣ дар самти лимӯпарварӣ низ таҷрибаи ғанӣ доранд. хоҷагидорон дар масоҳати 2 гектар замин 10 адад гармхона ташкил намуда ба бурдбориҳои назаррас ноил гардиданд. имрӯзҳо саҳмдорони хоҷагӣ саргарми ҷамъоварии ҳосили баландсифати лимӯ буда тибқи талаботи харидорон меваро дар қутиҳои махсусе ки ғунҷоиши на камтар аз 10 килограммро дорад ҷойгир мекунанд. имрӯз ин пухта расидааст аз гармхонаи мо лимон мо чинда супоридастем ба харидоро. 45 саҳмдор дорем дар ҳамиҷа ҳар вақт кор мекунад ойликшонро гирифта музди меҳнатшона додестем ҳар моҳ. бо мақсади бардоштани ҳосили сифатан хуб ва пешгирӣ намудан аз ҳар гуна ҳашароту касалиҳои зиёновар лимӯпарварони ин хоҷагӣ аз роҳу василаҳои гуногуни манфиатовар истифода мебаранд то ин ки ҳосили дилхоҳ ба даст оварда назар ба солҳои қаблӣ даромади бештар бинанд. рӯзона то бегара даруни кор ва фаъолият меҳнат мекунем. ина лимонторо баровардем ба фурӯш, ина дору қати шуштестем, ҳамира бо дар ящико ҷобаҷо карда насиб боша ба содирот мерорем. деҳқонои мо дар дарун кор меҳнат мекунанд, маошона ина мегиранд, ҳамаш ризо ҳастанд. ами ба андешаи табибон аз миёни меваҳои ситрусӣ хусусан лимӯ аз лиҳози хусусияти ғизоӣ ва шифоӣ дар мадди аввал меистад. дар таркиби лимӯ витаминҳо, моддаҳои ғизоӣ ва кислотаҳои органикӣ мавҷуд аст ки барои мубодилаи моддаҳои организми инсон манфиати зиёд дорад. имрӯзат ҳолати шаҳрвандон агар мо назар кунем, аксарият аз бемории фишорбаландӣ шикоят доранд, аз бемории устухонӣ яъне тарбод, радикулит, ревматизм шикоят доранд ва метавонанд аз ин растанае ки дар ватани худмон мерояд метавонанд истифода баранд. 30-40 грамм ашёи хоми лимӯро мо ба 400 мл об гирифта онро муддати 30 дақиқа яъне ним соат меҷӯшонем ва сипас онро филтр мекунем, яъне ба дока меполонем ва сипас онро дар як рӯз 3 маротиба мо истеъмол менамоем. олимони соҳа бар он назаранд ки бо рушд ёфтани соҳаи лимӯпарварӣ дар ҳама минтақаҳои кишвар на фақат талаботи аҳолиро метавон аз ҳисоби истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ қонеъ гардонид, балки ҳамчун зироати серталабот ба хориҷи мамлакат низ содирот намуд. имрӯз ба ҳисоби миёна агар дар расинаҳои цитрусӣ 200-250 центнер агар ҳосил гирифта бошанд, имконият ҳаст ки онро то 300-500 центнер гирем. аллакай дар хоҷагиҳо аз ин ҳам зиёд ҳам гирифта шуданд. яъне имконияти дар аз 1 гектар аз 30-40 тонна то 50 тонна гирифтан ҳаст, ба шарте ки мо он технологияи имрӯзие ки дар истеҳсолоти пешрафта вуҷуд дорад, мо дар тамоми соҳаи бо ситрусбарӣ ҷорӣ намоем. барои иҷрои ин кор тамоми мутахассисон, тамоми технология ки мавҷуда ва худи хоку иқлими Тоҷикистон имконият медиҳад ки парвариши он на ин ки дар ноҳияҳои ҷануби Тоҷикистон, балки дар ноҳияи марказӣ ҳам, дар ноҳияи шимолии Тоҷикистон ҳам вобаста ба минтақаҳои гуногуне ки ба хоку иқлими онҳо барои парвариши расинаҳои цитрусӣ зарур аст, парвариш кардан мумкин аст. барои парвариш кардани лимӯ ҳамаги ҳарорати мусбии самаранок 3-3.5 ҳазор дараҷа дар кор аст, ки ин хела ҳарорат дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон аст. агар мо онро риоя кунему, рӯшноӣ дар мо кифоягӣ мекунад, дар тамоми минтақаҳо парвариш кардан мумкин аст ва дар оянда фикр мекунам ки яке аз соҳаҳои афзалатноки соҳаи кишоварзӣ ин соҳаи цитрусбарварӣ мебошад. лимӯи тоҷикӣ яке аз меваҳои содиротии Тоҷикистон ба хориҷи мамлакат мебошад ва онро метавон ҳамчун бренди тоҷикӣ эътироф кард, зеро беш аз 50% истеҳсоли лимӯи Тоҷикистон ба Қазоқистон, Қирғизистон, Россия, Беларусия ва дигар давлатҳои хориҷӣ содирот карда мешавад. роҳандозии ин тадбир ҳам барои баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони мамлакат мусоидат мекунад ва ҳам бо ин васила метавон маблағҳои зиёдеро ба буҷаи мамлакат ворид намуд. яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии мамлакат ин саноаткунонӣ бо суръат мебошад ки дар асоси он дар қаламрави кишвар даҳҳо коргоҳу корхонаҳои хурду миёна фаъол гардонида шуданд ва ин раванд идома дорад. дар баробари дигар шароиту имкониятҳо барои рушди соҳибкорӣ пешниҳоди қарзҳои дарозмуддат ва кӯтоҳмуддати бонкӣ қулай мебошад. дар ҳамин замина ҷамъияти дорои маҳсулияти маҳдуди Насим дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо истифода аз қарзҳои корхонаи воҳиди давлатии саноатсозии
صادرات بانک کارگاه استحصالی محصولات قنادی را و 3 نموده عین حال با استفاده از اشیاء خام محلی استحصال چند نمود محصولات با صفت را به راه مانده است. شرح موضوع در گزارش خاصیت خدایوربک زاده. صنعتکنانی مملکت هدف چهارم استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان می باشد که توسط عملی شوی آن ساحه صنعت مملکت رشد یافته، کارخانه و کارگاه‌های استحصالی افزایش یافته، جای‌های نوی کاری تأسیس گردیده، برای مردم زندگی شایسته مرحله به مرحله تامین کرده می شود. در حدود شهر خاروق و در مجمع در قلمرو ولایت مختار کوهستان بدخشان طبق نقشه رشد و نموی ولایت تشکیل 10 کارخانه‌های استحصالی در سالهای نزدیک به راه مانده خواهد شد. عین زمان باشد فعالیت سیخ‌های خرد که در همکاری دولت با بخش خصوصی راه اندازی گردیده ایستادند در قلمرو شهر و نواحی ولایت با مرام جریان دارد که یکی از آنها سیخ کارکرد میوه توت می باشد که از جانب جمعیت دارای مسئولیتش محدود نسیم تشکیل کرده شده است. این سیخ در سال 2018 با قرض مبلغ‌های فوند دستگیری صاحبکاری فعالیت خویش را آغاز نمود که امروز محصولات آن بازارگیر بوده از جهت اکولوژی تازه می باشد. سیخ ما با کارکرد میوه خشک اساساً توت مشغول است. ما سال 2018 از فوند دستگیری صاحبکاران نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان قرض درآمد گرفته با کارکرد میوه آغاز نمودیم. در سیخ ما 5 نمود محصولات میوگی استحصال کرده می شود. بغیر از توت با زغیر، انبیر و دیگر میوه استفاده برده می شوند. محصولات ما از جهت اکولوژی تازه بوده، در ترکیبش حتی قند هم ندارد. با این محصولات در یک چند نمایشگاه اشتراک نموده باوری حاصل کردیم که محصولات در بازار وطنی بیرون از آن طلبات دارد. این سال ما نیت داریم باز 6 نمود نوع محصولات از میوه تاجیکستان استحصال می نماییم. در سیخ ما 10 نفر کارگر کار می کند. محصولات توت رو ما از خواجگاه ناحیه روشن، شغنان، ونج خریداری می نماییم. باتانچکای پامیرگل با سلامتی این سال بسیار فایده کلان دارد. زیرا در ترکیبش بغیر از میوه دیگر یگان علاوه نیست و خود میوه برای بسیار کسل‌ها همچون دارو استفاده برده می شود. جمعیت دارای مسئولیتش محدود نسیم طی 3 سال چنین محصولات گوناگون قنادی از میوه خشک توت آماده شده را استحصال می نماید که حتی در خارج کشور نیز دوستداران خود را دارد. باید گفت که بهر وسیع نمودن کارخانه، تأسیس بیشتر جایهای کاری، معرفی میوه‌های وطنی، جمعیت مذکور باز قرض‌های علاوه‌ای را از کارخانه واحد دولتی بانک صنعتی صادراتی تاجیکستان صنعت صادرات بانک دسترس نموده است. با استفاده ثمرناک این مبلغ قرضی صنعت صادرات بانک استحصال چنین نوع محصولات از جانب جمعیت دارای مسئولیتش محدود نسیم بیش از پیش زیاد خواهد شد. امسال از بانک دولتی صنعت صادرات بانک و مبلغ 500,000 سامانی برای باز هم وسیع‌تر نمودن استحصال قرض دراز مدت گرفته. باید قید نمود که کارخانه واحد دولتی بانک صنعتی صادراتی تاجیکستان صنعت صادرات بانک که در زمینه فوند دستگیری صاحبکاری تشکیل گردیده است با مقصد عملی نمودن هدف 4 استراتژی مملکت فعالیت خویش را به راه مانده برای پیشرفت استحصالات قرض‌های گوناگون را منظور می‌نماید. اجرا کننده وظیفه مدیر فیلیال این بانک در ولایت مختار کوهستان بدخشان مشرق مبارک قدموف قید نمود که در روزهای نزدیک نمایندگی بانک صنعتی و صادراتی صنعت صادرات بانک در شهر خاروق نیز در خود را برای شهروندان باز خواهد نمود که قرض‌های دراز مدت و کوتاه مدت را با 16% سالانه پیشکش خواهد کرد. عین زمان باشد جمعیت دارای مسئولیتش محدود نسیم که یکی از نمونه‌های بهترین همکاری دولت با بخش خصوصی محسوب می‌یابد فعالیت با ثمر دارد و برای دوستداران میوه توت محصولات تر و تازه را پیشکش می‌نماید.
бо мақсади баланд бардоштани нақши воситаҳои ахбори омма дар бартарафсозии қолабҳои гендерӣ, баланд бардоштани нерӯи рӯзноманигорон бо мақсади тақвияти таъсиррасонӣ ба қолабҳои гендерии нақши мардон ва занон дар ҷомеа дар Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон семинари омӯзишӣ баргузор гардид. Дар семинар ки дар асоси банди ҳафти барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд барои солҳои 2017-2022 доир шуд, намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. тавре зикр шуд, баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. таи солҳои истиқлолияти давлатӣ ҷиҳати таъмини иштироки васеи занон дар ҳаёти ҷамъиятию сиёсӣ, иҷтимоию фарҳангӣ ва идоракунии давлат, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз як қатор санадҳои меъёрию ҳуқуқиро қабул намуд ки онҳо ҷиҳати баланд бардоштани мақоми зан дар бунёди ҷомеаи демократӣ нақши муҳим мебозанд. дар семинар иштирокчиён доир ба нақши воситаҳои ахбори омма дар бартарафсозии қолабҳои гендерӣ, баланд бардоштани нерӯи рӯзноманигорон бо мақсади тақвияти таъсиррасонӣ ба қолабҳои гендерии нақши мардон ва занон дар ҷомеа андешаҳои худро иброз намуданд. тавре зикр кардем, дар мамлакат мавсими зимистонгузаронӣ шурӯъ гардид. Бо таваҷҷӯҳ ба ин ки корхонаву муассисаҳои мамлакат ба ин марҳила аз қабл омодагӣ гирифта буданд, айни ҳол дар ин самт қариб дар ҳамаи соҳаҳо ягон мушкили ҷиддӣ ба назар намерасад. боду ҳавои нисбатан гарми охири фасли тирамо ҳам ба ин мусоидат мекунад. гузориши навбатии моро дар ин мавзӯъ аз ноҳияи восе тамошо кунед. дар ноҳияи восе муассисаҳои таълимӣ ба давраи тирамоҳу зимистон омода мешаванд. Шеравгани Исмат, мудири қисми хоҷагии муассисаи таълимии рақами 29, дар ин давра масъулияташ бештар аст. Имсол ин миқдор ангиштро қабул намудааст. барои он ки барои ангишт бо нағз бисӯзад таҳлил чиз мекунем. амина барои ангишт 20 куба зими гоз тайёр дорем. аз он ҷумла дастқиладмон дорем, бо дар вориди мавқеи мактаб ҳам дорем. аминора ташкил кардем, бо меорем ки зимистонгузари мо нағз бигзарад, бекамудӣ гузарад. Шеравган ҷавони саховатманд аст. барои гузарондани давраи тирамоҳу зимистон ҳамчунин аз ҳисоби маблағҳои шахсии худ ба қадри хеле зиёд ба мактаб ҳезум ворид кард. дигар саховатмандони деҳаи Чорбоғ ба ӯ пайравӣ карданд. ин тали ангиштсанг барои 4 мактаб ҷудо карда шудааст. як қисми мактабҳо ҳиссаи худро омада бурданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 бошад, воқеъ дар деҳаи Заркорон, барои гузарондани давраи тирамоҳу зимистон имсол омодагӣ ҷиддӣ диданд. дар амбор ҳезум захира карда шуда барои ҷо кардани ангиштсанг ҷо тайёр менамоянд. дар ин муассиса 350 нафар хонандагон ба таҳсил фаро гирифта шуда, ҳамаи симхонаҳо пурра шишабандӣ карда шуданд. барои пешгирӣ аз сӯхтор, гӯшаи зидди сӯхтор бо воситаҳои зидди сӯхтор омода карда шуданд. муассисаи таълимӣ типи кӯҳна буда ба воситаи печҳои аловӣ гарм карда мешавад. ана дар муассисаи таълимӣ 15 печҳои аловӣ мавҷуд ҳастанд ки то имрӯз мо маъмурияти муассисаи таълимӣ ана 18 куб ҳезум барои гузарондани давраи тирамоҳу зимистон, ана 40 литр сӯзишвории дизелӣ ва омода дида истодаем ки барои давраи гузарондани зимистони солҳои 2021-22 6 тонна ангишти дигарро омода намоем. ва шишабандии муассисаи таълимӣ ба пуррагӣ таъмин шудааст ва омода аст ки ана давраи зимистони соли 2021-22-ро ба пуррагӣ ва сари баланд гузаронанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоте ба номи Мирзоалӣ Вайсфи ноҳияи Восе, яке аз калонтарин муассисаи таълимӣ, мактаби рақами 50 ҳам ба давраи тирамоҳу зимистон омода мебошад. ин муассиса моҳи апрели соли гузашта дар натиҷаи офати табиӣ зарари калон дида буд. тибқи иттилои директори мактаб, ин зарар бартараф карда шуда, тирезаҳои симхонаҳо аз нав шишабандӣ карда шуданд. 16 симхона дорем. мо аз 16 симхона 11 та симхонаш барои печкаи алови қатъи гарм мешавад. аллакай мо печкаро таъмир кард, тайёр кардагием барои зимистонгузаронӣ ва 5 симхонаи дигармон ба воситаи барқ, мақсад ки гарм мешавад, печҳои барқӣ ҳам тайёр ҳаста. мо аллакай гуфта метавонем ки барои зимистонгузаронӣ мактаби мо дар доираи 100% тайёр аст. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид.
то анҷоми муҳлати татбиқи барномаи давлатӣ амалӣ намудани технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 як соли дигар боқӣ мондааст. аммо аз пурсишу мушоҳидаҳо бо масъулини соҳаи маорифи баъзе шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бармеояд ки иҷроиши барномаи мазкур дар ин самт қаноатбахш нест. ҳамкорони мо сабабҳои иҷро нагардидани барномаи мазкурро дар чанд ноҳияи вилояти Хатлон пайгирӣ намуданд. дар доираи татбиқи барномаи давлатӣ амалӣ намудани технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 бояд дар тамоми муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 15613 ҷуфт компютерҳо харидорӣ карда мешуд. аммо бинобар маълумотҳои сараёсати маорифи вилояти Хатлон ба ҳолати 1 октябри соли ҷорӣ шумораи умумии компютерҳои харидоришуда ҳамагӣ 4017 ададро ташкил медиҳад ки ин нишон дод ҳамагӣ 26% иҷроиши барномаи зикргардидаро дар бар мегирад. дар ноҳмоҳаи соли 2021 аз 3911 адад компютер 691 адад компютер 18%ро иҷро намуд. аз 271 адад тахтаи электронӣ бошад 28 адад тахтаи электронӣ харидорӣ намуда ки ин 10% барномаро иҷро менамояд. кам аст нисбати барнома. тибқи таҳлилҳои гузаронидашуда аёнамон гашт, агарчи дар баъзе аз ноҳияҳои вилояти Хатлон синфхонаҳои фаннӣ дар сатҳи лозима бо компютер таъмин нашуда бошанд, дар муассисаҳои таълимии дигар ноҳияҳо аксари таҷҳизоти компютерӣ корношояму муҳлати истифодабариашон кайҳо гузаштааст. аз соли 2018 то инҷониб маркази технология информатсионӣ ва коммуникатсия ва бахшҳои марказҳои технология информатсионӣ ва коммуникатсия назди раёсати маориф ва шуъбаҳои маориф 4659 адад компютери таъмирталаб ва корношоямро таъмир кард. маркази технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ назди раёсати маорифи вилоят ки бевосита барои таъмиру навсозии дастгоҳҳои компютерии муассисаҳои таълимӣ муаззаф аст, ба қавли вазифаи худро иҷро намудааст. аз соли 2018 то ин ҷониб кормандони ҳамин ниҳод ки дар шаҳру ноҳияҳо низ намояндагӣ доранд 4965 компютер таъмир карда шудааст. зимни суҳбат бо масъулини соҳаи маорифи ноҳияи Қубодиён маълум гардид ки давоми 4 соли иҷроиши барномаи давлатии амалӣ намудани технологияҳои иттилоотии коммуникатсионӣ барои ҳамаи муассисаҳои таълимии ин ноҳия ҳамагӣ 31 ҷуфт компютер харидорӣ карда шудааст ки дар маҷмӯъ 3% иҷроиши нақшаро дар бар мегирад. дар ҳамин ҳол муовини директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ин ноҳия сабабҳои иҷро нашудани барномаи мазкурро дигаргуна шарҳ медиҳад. аз ҷиҳати барқ ва омӯзгорони фанӣ компютерӣ мо танқисӣ мекашем. ҳамин норасоиҳо дар муассисаи мо ҳастанд. 120 адад компютер харидорӣ намуда ба муассисаҳои таълимӣ тақсим гузарондем додем. ман дар марказ худи марказ тахтаи электронӣ надорам. мутахассисони болоӣ, кадрҳои болоӣ ки аз мо ваянд ба онҳо вобастагӣ дорад. шароити таъмин намудани технологияҳои нави муосир. масъалаи агар андоз ба пуррагӣ иҷро шавад, мо метавонем аз оидаи ҳамун иҷрои нақшаи ҳамун барномасозӣ барои бале аз сабабе ки барои харидорӣ намудани компютерҳо маблағ ҷудо намегардад ё ин ки ҷудо мегардад дастраси директорони муассисаҳои таълимӣ нам, чунки мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ сари касият, яъне маблағ дар дасти худашон аст, сармуҳосиб доранд, мудири хоҷагӣ доранд, бояд харидорӣ намоянд. ҳукумати ноҳия нақшабандии шуъбаи маориф ҳар сол барои амалӣ кардани барномаи давлатӣ рушди инноватсия барои солҳои 2018-2022 ҳар соле бояд аз тарафи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия 268 адад компютер 9 адад тахтаи электронӣ харидорӣ гардад. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки дар синфхонаҳои фанӣ, технологияи коммуникатсионии дигар муассисаҳои таълимии ноҳияи Қубодиён дар баробари норасоии компютер ва тахтаҳои электронӣ инчунин аксарияти компютерҳои мавҷуда таъмирталабу корношоям мебошанд. бештар аз 6 та кор намекунад, бо 3 та дигар нав кор намекунад. хонандо 90 қатӣ мешунонем. вақти дарса мисол як чиза нишон метиҳам. дар як синфи мо мисол 20 та 21 та айрӯи рӯзчи журнал як та 90 қатӣ мешунонем.
ضمن تهیه کردن این گزارش مشاهده کردیم که بیشتر کامپیوترهای در سیمخانه‌های فنی مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه خوبادیان تجهیزات نسل اول تکنولوژی کمونیکاسیونی بوده. آنها باید از سیمخانه‌های تکنولوژی کمونیکاسیونی ساقط کرده می‌شدند، اما تا هنوز قالبشان همچون نگاره تاریخی نگاه داشته می‌شود. با گفته مسئولان ساحت تا خریداری تجهیزات نو، ایشان حقوقی از موازنه خود برآوردن این اسباب‌های کارناشایم را ندارند. ساقط نکردیم. برای ساقط کردن حجت‌ها گفتن و حجت های بعضی حجت ها نبودگی چیش خطی مساقط کردن نتونستم تا امروز 6 دارم. بلانک هایی که باید از اعتبار ساقط کردن کامپیوترهای پنتیوم 1 و 2 را به همه دیرکتوران مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه دسترس کردگی هستیم، چون که اینجا باز گپ‌هایی هستند که تا با جای کامپیوتر نو خریداری نکنید از اعتبار ساقط کردن نمیشوند. مسئله تامین سیمخانه‌های فنی با کامپیوترها و تعمیر و برقرار ساختن کامپیوترهای کارناشایم از مسئله‌های داغ ساحه معارف ارزیابی می‌گردد، زیرا بنابر نارسایی آموزگاران فنی و کم توجهی مسئولان ساحه در ناحیه‌های منطقه سال سال شماره کامپیوترهای تعمیر طلب زیاد شده ایستاده است. در ناحیه 5 ولایت ختلان باشد بنابر جاری نمودن محدودیت‌ها در سمت خراجات بودجت محلی، سالهای آخر برای خریداری کامپیوترها از بودجت محلی مبلغ جدا نشده است. مسئولان مرکزی تکنولوژی اطلاعاتی و کمونیکاسیونی نزد شعبه معارف ناحیه ابراز می‌دارند که در این دوره زیاده از 104 جفت کامپیوترهای مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه را از تعمیر برآوردند. قید اجرای برنامه سبب ممکن همین کسلی‌ها باشند یا که چی سبب است که مبلغی که در سمته ها شناندگی هستند مؤسسه‌های تعلیم برای خریداری کامپیوتر از دسترسی مؤسسه نشده است. مسئولین مرکز تکنولوژی اطلاعاتی و کمونیکاسیونی نزد شعبه معارف ناحیه خراسان باشند ابراز می‌دارند که در 61 مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه جمع 677 جفت کامپیوترها فراهم آورده شده است. گفته می‌شود که اجرایش برنامه کامپیوترکنونی مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه خراسان تا سالهای 2017 100% اجرا شده بود، اما تطبیق برنامه دولتی عملی نمودن تکنولوژی‌های اطلاعاتی کمونیکاسیونی در مؤسسه‌های تحصیلاتی عمومی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2018-2022 باشد در این ناحیه همگی 8% را تشکیل می‌دهد و خلاص. بنابر سبب پاندمی یعنی ویروس کووید 19 خریداری بنابر سبب محکم بودن سمت‌ها نظر به برنامه پیشینه کمتر خریداری شده است. به نقشه گرفتیم برای خریداری کردن تخت‌های الکترونیک، ویدیو پروژکتورها و کامپیوترهای زمانه‌ای. در حالی که دوام 4 سال تطبیق برنامه نام بردن نقشه تامین مؤسسه‌های تحصیلاتی عمومی ولایت ختلان با کامپیوتر همگی 26% و تخته‌های الکترونی 34% اجرا شده است. پس تا کجا در یک سال باقی مانده مسئولان ساحه از عهده اجرای نقشه مذکور برآمده می‌توانند؟ سوال است به جواب. ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат дар баробари бунёду мавриди истифода қарор додани ҳазорҳо иншооти навозамонавӣ ҳамчунин иншооти амалкунандаи хоҷагии халқи мамлакат таъмиру таҷдид гардида ҷашни пурифтихори миллиро дар рӯҳияи идона таҷлил карданд. аз ҷумла бино ва синфхонаҳои коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар марҳилаи омодагиҳо ба ҷашн аз таъмири капиталӣ бароварда шуд ва намои зебое гирифт. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус омода шудааст. бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таҷдиду азнавсозии синфхонаҳо ба анҷом расонида шуда барои дар давраи тирамоҳи зимистон бо шароити мусоиди таълим фаро гирифтани донишҷӯён тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. дар коллеҷи тиббӣ машғулиятҳо дар ду баст ба роҳ монда шуда тибқи талабот барои ҳар як ихтисос ҳуҷраи таълимии алоҳидаи муҷаҳҳаз бо аёният ва таҷҳизоти зарурӣ ташкил ва дарсҳо аз ҷониби омӯзгорони мутахассисони соҳаи тиб мувофиқи матлаб ба роҳ монда шудааст. зиёда аз 80 нафар донишҷӯ духтароне ки аз минтақаҳои дурдаст ба таҳсил фаро гирифта шуданд дар хобгоҳи коллеҷи мазкур бо шароити хуб таъмин гардида ҳарорати ҳуҷраҳо дар фасли сармо бо гармкунакҳои равғани барқӣ мӯътадил нигоҳ дошта мешавад. тавре ки иттилоъ гирифтем айни замон беш аз 2000 нафар донишҷӯён аз ҳудуди вилояти суғд ва қаламрави ҷумҳурӣ дар коллеҷи тиббии мазкур ба касб омӯзӣ фаро гирифта шуданд.
دانشجویان کالج همساله در آزمون‌های ناحیوی، ولایتی، جمهوریوی، بین‌المللی فعالانه شرکت می‌ورزند. همساله در حدود کالج آزمون‌های فروغ صبح دانایی، این فروغ معرفت، آزمون‌های ورزشی، دانشجوی سال و مانند اینها گذرانیده می‌شود که مقصد و مرام همه اینها به وای رسانیدن دانشجویان صاحب معلومات، دانشجویان که واقعاً دانش خوب دارند، دانشجویانی که همچون متخصصی ورزیده ساحه خیش به وای رسند. در حدود کالج 5 کافدرا و حدود 150 آموزگاران و طبیبان ورزیده فعالیت میبرند که همگی سیاست خردمندانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان را سرمشق کار خویش قرار داده همگی زیر شعار سلامتی گنج بی‌بها فعالیت میبرند. با مقصد ترغیب و تشویق طرز حیات سالم و جلب هرچه بیشتر دانشجویان به ورزش، ماموریت کالج مذکور تالار ورزشی برهوا را بنیاد و به استفاده داده درس‌های تربیت جسمانی و چاره‌بینی‌های ورزشی در این تالار منتظم گذرانیده شده و دانشجویان مؤسسه در مسابقه‌های ناحیوی و ولایتی فعالانه شرکت می‌ورزند. ذکر کردن به مورد است که به شرافت صاحب استقلالی کشور سال از سال سطح و صفت دانش اندازی در کالج بهتر و خوبتر گردیده. خط کنندگان کالج طبی نوحی باباجان غفورов در مؤسسه‌های ساحه تندرستی ولایت جمهوری و بیرون از آن برای تامین سالمی جامعه صافدلانه و صادقانه خدمت می‌کنند. بینندگان عزیز، همین گونه بودن خبرهای نشر جنبستی برنامه اطلاعاتی نوید. همینجا برنامه‌مون به انجام میرسد، ولی برنامه‌های دیگر تلویزیون سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برایتان استراحت خوب و خوش را تمنا می‌کنیم. خیر.